ҷаннатой дар назари аввал ба дигар духтароне ки варзишро дӯст медорад монанд аст. интихоби ин намуди варзиш ба ӯ имкон медиҳад ки дар зиндагӣ худро муҳофизат намояд. ҷаннатой нодирова 19 сол дорад. ӯ дар бораи волидайни худ чизеро намедонад. то ба мактаб омадан ӯ дар ятимхонаи шаҳри хуҷанд ба вой расидааст. вақте ки ҷаннатой 7 сола шуд, ӯро ба мактаб-интернати вилоятӣ ки дар шаҳри Бӯстон ҷойгир аст ба таҳсил фиристоданд, ки дар он ҷо то синни 18 солагӣ зиндагонӣ намуд. استاد من خیلی جمع‌خوان یکمین بار به مکتب اینترنتی ما حاضر شدن و یک چند نمود نمایش‌های کلیتی را نشان دادن. به همین ما و دقت ما را جلب نمود و من خواستم که در همین ساحه کمی هم باشد به حیث ورزشکار داخل شدم. در چند نمود مسابقه های شرکت کردم و جایهای نمایان را اشغال شدم. می‌ندارم از استاد خود که مرا تا همین جا رسانیده. ҳар бегоҳ ҷаннатой ва дигар духтароне ки дар хобгоҳ зиндагонӣ менамоянд, ҷамъ омада масъалаҳои гуногунро баррасӣ мекунанд. дар хобгоҳи донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ҷаннатой роҳбари шӯрои духтарон аст. соли дуюм аст ки ӯ донишҷӯи факултаи таърихи донишгоҳ мебошад. Про Ҷаннатой можно сказать разное. Она вообще девочка необычная. Необычного склада ума, необычного склада характера. Ну, конечно, не секрет. Мы все знаем, где она выросла, в какой среде, какое воспитание у нее. Тем не менее, я начну с этого, что я просто-напросто восхищаюсь иногда этой девочкой. Почему? По долгу службы я работаю с разными девочками. И с обеспеченной семьи у меня девочки в общежитии. И, разных социальных обеспечений девочки. Но Ҷаннатой, несмотря на ее особенность, очень дает о себе знать, показывает все хорошее, что есть в человеке. И то, что она это получила где или выросла в такой среде, вот это человека приводит к какой-то эмоции, и поэтому я только восхищаюсь, потому что она, если сказать просто по-простому, Ҷаннатой очень сдержанная, Ҷаннатой очень терпеливая. Тем не менее, она глубоко мыслящая, несмотря на ее возраст. Я же говорю, я восхищаюсь. Никогда такого нету, чтобы ей задали вопрос, и она сразу ответила. Или спросили просто-напросто что-то, она сразу не отвечает. Редко, когда она сразу отвечает. Она сначала подумает, сначала посмотрит, сначала взвесит много чего. Я иногда, не то чтобы иногда, я наоборот часто ставлю в пример девочкам остальным ее. Потому что она за что берется, главная ее черта, она обязательно доводит до конца. У нее финиш с финалом обязательно сливается. Никогда нету такого, чтобы на полпути она отказывалась или ленилась. Она даже не ленивая. Даже не ленивая, потому что она же и спортом занимается, и не одним видом спорта занимается. И она, чем бы она ни занималась, она все делает как бы на все 100. Если она спортсмен, то победитель, то чемпион. Если она учится, то только на отлично. И если она занимается какими-то мероприятиями, даже вот этими, как бы, она у нас вообще в общежитии активистка. Она занимается как бы всеми общественными делами общежития. И все она делает на отлично.
дар тоҷикистон айни замон 73 мактаб интернат фаъолият менамояд ки дар он ҳудуди 10 000 нафар ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. тибқи нишондиҳандаҳои соли 2015 аз 10 000 нафар таълимгирандагони интернат танҳо 300 нафар ятими кул ҳастанд. ҳамчунин наздики 3 000 нафари тарбиятгирандагон падар ё модар надоранд. боқӣ монда фарзандони оилаҳои камбизоат, модарони танҳо ва муҳоҷирони меҳнатӣ ҳастанд. дар муассисаи давлатии мо 79 нафар ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд ки аз онҳо 25 нафарашонро духтарҳо ташкил медиҳанд. бояд зикр кард ки дар муассисаи давлатии мо аз тамоми кӯшаву канорҳои мамлакати азизамон тарбиятгирандагон ҷамъ карда шудаанд. бештар дар ин ҷо хонандагони мо аз ҳамин сину соли 6-7 солагӣ то 18 солагӣ дар бар гирифта шудаанд, яке аз синфи 1 то синфи 11 дар ин ҷо таълим мегиранд. баъд аз хатми ин ҷо албатта роҳҳои худро интихоб мекунанд ва муассисаҳои макотибҳои олӣ дохил мешаванд. дар мактаб интернатҳо барои наврасон тамоми имконоту шароит фароҳам аст. сару либос, таълиму тарбия ва дигар хароҷотҳои онҳо аз ҷониби давлат муҳайё ва пардохт карда мешавад. ба гуфтаи коршинос ин омилҳо то андозае ба ҳаёти мустақилонаи онҳо баъди хатми интернат таъсири манфӣ мерасонад ва ба онҳо мушкилиҳои гуногунро аз қабили маблағ барои таҳсил, сару либос, лавозимоти хониш, тавобат ва ғайра пеши рӯ меорад. ташкилоти мо аз соли 2014 инҷоним бо хатмкунандагони мактаб-интернатҳо фаъолият мебарад барои дастгирӣ, барои омода кардани онҳо ба ҳаёти мустақилона, омӯзондани тартиб додани буҷети оилавӣ, хондан, тренингҳо барои мустақилона ҳаёти худро оғоз кардан, бо дастгирӣ маъмурияти мактаб-интернат тренингҳоро мегузаронем. ва мо шоҳиди он гашта истодаем ки хатмкунандагон бо як чанд камбудиҳо, мушкилиҳо дучор мешаванд ва мо шоҳиди он гашта истодаем ки новобаста аз он ки онҳо вақте ки дар мактаб-интернатҳо ҷой дода мешаванд бо ҳамин шароитҳо таъмин карда шуданд, яъне хӯрокҳои гарм доранд, сару либос, боз таъминот, таълимот фаро мегиранд, гирифта шудаанд. аммо пас аз он ки онҳо мактабро хатм мекунанд, онҳо дар ҳаёти мустақилона бо як қатор мушкилиҳо дучор мешаванд. яъне ба донишгоҳҳо дохил мешаванду лекин аз уҳдаи пардохт кардани маблағи хондан дар гурӯҳҳои буҷетӣ намебароянд, маҷбур мешаванд ки пас аз якум дуюм семестр аллакай донишгоҳро тарк намоянд. ва ғайр аз ин онҳо барои азбаски на ҳамаи онҳо дар гурӯҳҳои буҷетӣ ҳастанд, бо стипендияҳо фароҳам карда намешаванд ва маблағи кофӣ барои харидории хӯрока, табобат кардан, харидани доруворӣ, сару либос, маводҳои мактабӣ танқисӣ мекашанд. бисёри донишгоҳҳо ба хатмкунандагон аз сабаби он ки онҳо худашон хобгоҳҳо надоранд, ба хатмкунандагонро ки онҳо манзили истиқоматӣ надоранд, бо хобгоҳҳо таъмин карда наметавонанд ва хатмкунандагон маҷбуранд ки сарҷамъ шуда якчанд нафар ягон хонаи иҷораиро як ҷоя ба иҷора гиранд, ё ин ки аз хешу таборон, ё ин ки аз ин хона ба ин хона, аз ин дар ба ин дар гашта вақти ҳамун донишҷӯии худро бо пасбиниҳо. дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ дар мактаб-интернатҳо барои муайян намудани мушкилотҳои таълимгирандагон таҳқиқот гузаронид. натиҷаҳо нишон дод ки тарбиятгирандагон аз ҷиҳати рӯҳиву равонӣ ба ҳаёти мустақилона омода набуда, баъди хатм ҳатто дар ҳалли оддитарин масъалаҳо ҳам душворӣ мекашанд. аз ин лиҳоз фаъолони ташкилоти ҳуқуқӣ ва нафарони хоҳишманд барои ятимон ҷиҳати омода намудани онҳо ба ҳаёти мустақилона раҳнамо шуданд. аксарияти барномаҳои давлатӣ таъминоти ин хел кӯдаконро то ба синни балоғат расидани онҳо дар бар мегирад, чунки вақте ки онҳо кӯдак ҳастанд то синни 18 солагӣ. пас аз он ки онҳо мактабҳоро хатм мекунанду аз як шароити пурра таъминот фароҳам оварда шуда мебароянд ба берун ва бо ҳаёти мустақилона дучор мешаванд, онҳо худашон шоҳид мешаванд ки ҳатто бо аз уҳдаи ҳисобу китоби маблағ, харидории маводҳои хӯрока намебароянд. барои ҳамин ҳам ин кӯдакон дар ҳаёти мустақилона, алка кӯдак ки нестанд, алка шахси балоғат расида ҳастанд, бо мушкилиҳо дучор мешаванд ва аксарияти барномаҳои давлатӣ, барномаҳои ташкилотҳои ҷамъиятӣ, барномаҳои ташкилотҳои байналхалқӣ танҳо кӯдаконро дар бар мегирад то синни 18. пас аз синни 18 алка онҳо аз ҳамаи ин дастгириҳо маҳрум мешаванду дар мушкилаи ҳаёти мустақилона дучор мешаванд.
соли 2013 мо як барномаеро аз пеши худ ба роҳ мондем. Ин бе дастгирии молиявӣ ба роҳ монда шуда буд. Зиёда аз 20 нафар раҳнамоён, фаъолони ҷамъиятӣ розигии худро доданд ки ба ҳамин хатмкунандагон ҳамчун ёр, раҳнамо, дӯст шуда то хатм кардани донишгоҳ бо онҳо якҷоя бошанд. Ва қариб ки ҳамаи хатмкунандагоне ки раҳнамои худро доштанд, яъне раҳнамо бо мақсади бо моликияту маблағ таъминкунӣ нею маслиҳат, вохӯрӣ, мушкилиҳои якҷоя гузаронидан, дастгирӣ кардан, ҳаётро фаҳмонидан, дастгирии рӯҳӣ асосан ба роҳ монда будем ва ҳамаи ҳамон хатмкунандагоне ки раҳнамо доштанд, онҳо донишгоҳро хатм карда соҳиби касбу ҳунар шуда буданд. бисёри вақт вақте ки мо бо онҳо мехӯрем, суҳбат мекунем, мефаҳмонем ки чӣ тавр бояд ки буҷаи худро ба тартиб дод, чӣ хел хӯрокаро харид, чӣ хел хӯрока пухт, аз кадом масалан мағозаҳо кадом маводҳоро бояд харид, чӣ хел тозагиро нигоҳ кард. ба бачаҳо алоҳида даштҳои мардҳо мегузаронанд, барои духтарон мегузаронанд, духтурон, пизишкон дарсҳо меомӯзанд ва мо мебинем ки онҳо ҳамон чизҳое ки мо аз модар, падар, бародар, хоҳарои худ дар оила, дар хона мегирем ва онҳо ин маълумотро намегиранду ҳамчун як меваи хом ба ҷамъият мебароянд. дар аксари мактаб-интернатҳо низоми таълиму тарбия якранг буда бо талаботи замони имрӯз пурра ҷавобгӯ нест. ба тарбиятгирандагон бештар ҳунарҳои мардумӣ аз қабили кандакорӣ, гилембофӣ, дӯзандагӣ, адрасбофӣ, дуредгарӣ ва ғайра омӯзонида мешавад ки ба завқи қисме аз онҳо мувофиқ нест. онҳо орзу доранд ки соҳиби касбҳои дигар низ шаванд. дар оянда ба донишгоҳи миллии ҳамин ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда ба вӣ ихтисоси юридически, яъне ҳуқуқшинос шуда мехоҳам. тӯли 11 сол мешавад ки ман дар ин ҷо таҳсил менамоям ва ман мехоҳам дар оянда дар ҳамин сол ба академия дохил шавам. ниятим ҳамин аст. ман дар ин мактаб ростигӯя бисёр касбҳоро омӯхтам ва ягона мақсади ман ин дар оянда тарҷумон шудан мебошад. ман дар хурди рости гап ҳуқуқшинос шудан мехостам, боз духтур шудан мехостам ва ҳозир бошад танҳо тарҷумон. ман дар дил орзу дорам ки ҳуқуқшинос шуда ба халқи ватани худам хизмат намоям. بدون که این کسب به من خیلی پسند است. آرزوی اساسی من این به مقصدم رسیدن می باشد، یعنی زبانهای خارجی را از خود کردن و به دیگه دولت رفته پرچم تاجیکستان را برستان باشد. خب با خواست خدا انشالله اگر همین آرزوی من همین که دانشگاه درم و به وظیفه خود به مقصد خود رسیدن تمام. همین تنها آرزوی من همین است. نه اینقدر. هر خیلی میشه آرزو. اینا خودم میدارم. بله دارم. آرزوی اساسی من به دانشگاه داخل شدم. дар баробари дигар мушкилиҳо масъалаи таъмин будан бо манзили зист ҳамеша пайгири ятимони кул ҳаст. моддаи 37 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак, кафолати давлатии амалӣ намудани ҳуқуқи кӯдакони ятим ва бепарастор ба манзил, ҳуқуқи кӯдакони ятим ва бепарастор ба манзили истиқоматӣ ба онҳо тибқи мерос гузашта дар давоми будубошашон дар муассисаҳои таълимӣ, таҳсилоти умумӣ ё муассисаҳои хизматрасонии иҷтимоии аҳолӣ мебошад. вале нафароне ки ин гуна имконотҳоро надоранд, давлат барояшон қитъаҳои заминӣ барои сохтмони хонаи истиқоматӣ ҷудо ва қарзҳои имтиёзноки мақсаднок пешниҳод менамояд. онҳое ки мактаб интернатро хатм намудаву ҳанӯз соҳиби қитъаи замин нестанд, бояд аз тарафи мақомотҳои дахлдор лоақал дар ягон хобгоҳ бо ҳуҷраҳои истиқоматӣ таъмин карда шаванд. якчанд масъалаҳо буданд ки масалан кӯдакон аз падару модар маҳрум шуда бошанд ҳам, лекин моликияти онҳо ҳамчун меросгир аз моликияти бархурдоштаи моликияти ҳамон падару модаран аз хешовандон танқисӣ мекаштанд, зеро ки аксарияти онҳо ҳуҷҷатҳои кофӣ надоштанд, ҳамон ҳуҷҷатҳои моликият омода карда нашуда буданд ва ҳуқуқшиносон ҳаракат карда дастгирӣ карданд ки ҳамин кӯдакон моликияти падару модар, биби, бобои худро баргардонида барқарор карда ҳуҷҷатҳоро соҳиби он гарданд.
البته به آن یتیمانی که آنها از مکتب رو ختم میکنند و حیات مستقلانه را آغاز میکنند دولت با قطعه زمین تامین میکند، لیکن خود ما میدانیم که چقدر این مشکل است. تا همچون یک صاحب کار در قطعه زمین آب گذرانده، برق گذرانده، فوندامنت مانده، ساختنش خیلی مشکل است و جوانی که نو از مکتب برآمده دستگیری مالی و دستگیری روحی و خویشاوندان ندارد، از عهده ساختمانی این خانه نبرآمده و زمینش بیکار میخوابد و خودش در خوابگاه‌های و خانه‌های اجاره زندگی میکند. اما خوابگاه نه در همه شهر و ناحیه‌های کشور موجود است و آن خانه‌های استقامتی اساساً در شهرها بند است و به افراد بی سرپناه لازم است که در 90 ایستاده منتظر خالی گشتن یگان اتاق گردند. در دوران شوروی مقامات داخلدار شهر و ناحیه‌ها در بناهای استقامتی حجره‌های خالی داشتند. در زمان حاضر باشد اساساً بناهای استقامتی را شرکت‌های ساختمانی خصوصی بنیاد می‌نمایند و همه حجره‌ها فروخته می‌شود که در این صورت مقامات محلی امکانات خریداری منزل‌های استقامتی را ندارند. جنت‌های هنگامی تنها ماندن در حجره خرد خوابگاه بیکسی را احساس می‌نماید. سرودها او را تا اندازه از این اندیشه‌هایش دور می‌کنند. او دانشجوی سال دوم است و 2 سال تحصیل در پیش است، ولی او را اندیشه‌های وابسته به حیات من بعدش آرام نمی‌گذارد. او فکر می‌کند که بعد ختم دانشگاه در کجا کار می‌کند و یا در کجا زندگانی می‌نماید. در خوابگاه تنها دوام تحصیل او زندگی کردن می‌تواند. برای بجای استقامت نماندن جنت‌های نقشه دارد که برای جدا نمودن خانه استقامتی و یا لااقل یگان حجره در خوابگاه برای رئیس شهر خوجند با عریضه مراجعت نماید. جنت‌های در رشته تاریخ شناس آرکئولوژ تحصیل دارد، ولی او می‌خواهد صاحب دیگر کسب تاریخ و حقوق شناسی باشد. ما از مکتب امتحان بیرون نمی‌براندیم. یک بار به کوچه براندم، هیجان کشیدم و من سکسکی آیسته آیسته همش پسی‌تر شدن. من اکنون همه کارها رو به وای رسیدم، خودم به ذمه خود گرفتم. باز به من اپیز لاله باز سمد لفظ یاری رساندن، حکومت و دولت، دانشگاه یاری خودم میرسانن. البته این 100 سامانی به من از طرف پروفسوریت دانشگاه داده می شود. با این مبلغ من راهگیری را میگذرانم، با خورد و خوراک هم تقسیم میکنم. خیلی اکنون نمیرسد و ما مجبور کنیم فاکولته وای میماند. ما اکنون در مکتب امتحان با مبلغ سر و کار نداشتیم، زیرا همش وای بود. مکتب در پیش وای بود، مکتب امتحان بود. خورد و خوراکات همش در سطح اعلی، جایهاش نقض بود. یک بار از خانه مکتب امتحان برو آمدم، 11 سال در همانجا بودم. یک بار برو آمدم جای کلان، آدمای بسیار. یک بار خود از دست دادم. در تابستان در اینجا همه میروند، خودم که میمانم در خیلی پلبان میشوم، همه را زیخ میمانم کمی. خیلی در وقتهای خالگی باز وای میکنیم، میخوانیم، باز من ورزش که مشغول میشیم. در ماده 36 قانون جمهوری تاجیکستان درباره حفظ حقوق کودک آمده است که هنگام مراجعت نمودن کودکان یتیم و بی‌پرستاری از 15 تا 18 ساله مقامات دولتی مهنت و شغل اهالی میل و رغبت آنها را آموخته با نظرداشت وضع سلامتی و لیاقتمندی‌شان سمت کسبی آنها را معین می‌نماید و در نوبت اول آنها را با جای کاری تأمین می‌سازد. در حالت نبودن جای کاری موافق آنها همچون بیکار به قید گرفته شده با ترتیب مقرر نموده قانونگذاری جمهوری تاجیکستان کمک پولی برای بیکاری داده می شود. مشکلی در آن است که به کار قبول شدن بدون قید منزل زیست ناممکن است و یتیمان اکثرا برای قید منزل حتی یگان وجب زمین هم ندارند. با یتیمان کل اهمیتی مخصوص برای بخوان تأمین کردن دادن در کار است. در حقیقت من بسیار نفرانه می‌دارم، هم در شهر خوجند هم در شهر دوشنبه نفرانی که آنها یتیمی کل هستند، مثلا دختر دارند، خواهر دارند، 3 نفر از یک عائله، لیکن با خانه استقامتی تأمین کرده نشدند. البته باید که همون فوندی منزل دولتی، فوندی منزل کاپیراتیوی اگر آنها برای خیلی شخصان حتی حجره اگر جدا کنند در خوابگاه‌های دولتی ساخته شوند و حجره جدا کنند، علاقه آنها از عرضه تأمینات خود میبرند. یعنی مشکلی اساسی که آنها دچار میشوند و وقتی که ما با آنها صحبت میکنیم میگن این یک منزل است. منزل پس از آن حجت اگر به حجت کافی داشته نباشند یا به کار هم داخل شده نمیتوانند و صاحب یگان کسب بودن. یعنی یکون درجه اگر پرسش گذارند و پرسش ما از نظر گذارانید، مشکلی اولین درجه این منزل برای این کودکان است.
чуноне ки баҳри абдурахмонова таъкид мекунад, агар хатмкунандагони мактаб интернатҳо сари вақт кӯмаки моддиву равонӣ ва рӯҳӣ дарёфт накунанд, пас аз эҳтимол дур нест ки онҳо ё даст ба ҳар гуна амалҳои ношоя мезананд ва ё дар кӯчаҳо оворагард мешаванд. баҳри абдурахмонова нафарест ки нисбати ҳаёти чунин шахсон бетараф намуда, кӯшиш мекунад ки кӯмаки худро баҳри беҳтар гаштани зиндагии онҳо расонад. Первое, мы должны взять, это сделать мониторинг и узнать количество людей, которые остались без жилья, узнать по какой причине. Потому что я немного эту работу проводила, в 3 микрорайонах больше 50 человек. А представляете, что в масштабах области? Я думаю, что сейчас уже и наша республика на ноги уже стала. Я думаю, что мы должны обратить внимание к такой незащищенной слою населения. афсӯс кӯдаконе буданд ки яъне хаткунандагоне буданд ки баъд аз хатми мактаб баъд аз дохилро донишгоҳро тарк кардан онҳо бехона монданд ва дар сохтмонҳо дар тахтхонаҳои биноҳои бисёр ошёна яъне подвалҳо як кунҷро барои худ омода карда обод карда дар онҷо зиндагӣ мекунанд. дар душанбе ҳам мо якчанд хеле нафаронро вохӯрдем. ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳаракат мекунанд ки онҳоро бо хобгоҳҳои муваққатӣ таъмин кунанд, яъне шелтерҳо барои он нафароне ки масалан дар кӯча монданду қурбонӣ вайронкунӣ шуданд. яъне ин кофӣ нест. агар ягон барномаи пурраи давлатӣ бо дастгирии ташкилотҳои байналхалқӣ ба роҳ монда нашавад, имрӯз пагоҳ 1 ҳафта 2 ҳафта 3 ҳафта 1 моҳ кати масъалаи камбудии онҳоро ҳал карда намешавад ва бисёрии онҳо дар ҳақиқат маҷбуранд ки аз дар ба дар тахтхонаҳо, дар бозор, дар дӯконҳо зиндагӣ кунанд. дар қонунгузориҳо ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои ятимон муқаррар шудааст, вале маҳз дар амал татбиқ шудани нишондиҳандаҳо ба онҳо имкон медиҳад ки ба зиндагии шоиста сазовор гарданд. ҳамчунин масъалаи мазкур ба то куҷо риоя гаштани қонунҳо аз тарафи масъулини ниҳодҳои дахлдор низ вобаста аст. қаҳрамони мо ҷаннатой дар ду саҳна мубориза мебарад. дар ҳаёт барои расидан ба зиндагии хубу дарёфти манзили зист ва дар мусобиқаҳо барои мағлуб намудани рақибонаш. ӯ борҳо рақибонашро мағлуб карду сазовори унвонҳои зиёд гашт, вале наметавонад барои масъалаи таъминоташ бо манзили зист роҳи ҳал ёбад.